салом алейкум дӯстони азиз, субҳ бахайр. имрӯз мо саҳар кати манай каша тайёр кардам кӯда ҳамхе руғани таплёни масла духтумша камтарак бақувваттар шава гуфта хел мекунам ки ҳамин манай каша ҳеҷ кӯдака сер намекунад. худояйда ахали кунуки бадай намедонам ҳеҷ хел мекунам сер намекунад кӯдака дарабуш намешаванд кӯдако. барои ҳамин камтар руғанаш рехтем камтарак бақувваттар шавад. барои грипп пирсидан соз нашидем олиам мутаассифона намедонам гриппи мо долго давом кард, дуру дароз давом кард гӯем олиам соз нашидем. кӯдако соз шидам ман соз нашидам намедонам ё ҳардаш соз шам фақат ман ҳамин сарм надодестай гирифт ҷамуду камтарак хунук шава каша баъд бармшон хӯрам. хеле дӯстони азиз бо мо бошед, давоми видеои тамошо кунед. дӯстони азиз дар инҷа ман бо хамири булушка шӯридам барои ки намедонам хонада хонагимо адат кардагиан шавҳармо ҳамин кӯдаком фақат бояд булучка боша, хонада ягон ха печени боша. барои ҳамин ман камтар хамири булучка шӯридаму инҷада чӣ кадистам пирогшон кадистам, чанд қашид пирогшон накарда будам рости гап. барои антижир гуфтам гап занам духтаро антижир беҳад чизи нағз будай барои намхе листои духовкая листи духовкаро баъд аз пухтан тамом кардан метавонем ки вай кунем намхе гарму гарм антижира шапенша свет инҷоя гирон куназият бурибтара метавонем ҳамон антижира шапенша як 5 дақиқа тоқат кунем намин сразу ҳама жиро меброяд чизе ки мақсад дар лист ҷамъ шидагия меброяд. як 3-4 бор ман нон пухтам, неки баъд аз пухтани нон ман нашуштам дитма намихе кор доштам чихалеки айдум буромад дига бо дуюм бора амин ҳар як рӯз баъд ман нон мепазам. фақат баъди вай карданам ма вай кат пемалюкс кати мешуштамша неки чанд бор пропустит кардам нашуштамша баъмхе безе пиштаги буд гуфтам я борам антижира шапам кан чихал мешава антижира ҳамхе шапидам амин 2-3 минут истод 5 минут наистода даже истод ба симак як бор шакидамша губка кати фери кати шуштамша ҳамхе тоза хушрушид духтаро метавонед шумоям айми антижир гирифта 99 рубл ада магазини монетка айами гирифта листотона тоза кунед ҳамхе хушру мешава. баъд антижирда эҳтиёт шавед духтаро кӯдакотон нахӯранд дар ягон ҷои моне ки кӯдакода дастрас набоша барои ки беҳад чизи опасни айвай чизи средстваи тезай гӯем кӯдак хӯра жӯлудкаша шикоф мекуна худои накардада гӯем хеле случая ма фаҳмидагиам ки кадом кӯдаки хурдагӣ будай хеле балмисада ғалтай чанд боро оператсияш кардиям ҳамин средство чизе ки барои дег сафед кунем ҳамин чизо гирифтен ҳаракат кунен ягон ҷои паноҳӣ гӯем баъд кӯдако дастшон намерасидаги ҷое дамонен ё ки ягон ҷое монем ки наёванд ки беҳад опасни ҳавай чизо. баъд инҷада духтаро ма фатир шӯридам акба гуфти худам фатир шӯридам намедонам ози нон мешава ё фатир мешава ширкати руған кати шӯридам неки дрожжашо андохтам шири руғани дрожжашо андохтам шӯридам ҳамхел сета ози ма ира кориб ма мемонаму вай мекунам пирога мерезим мемонам мепаза баъд фатир ма рост мекунам фатира мепазам баъди вай булучкоя ҳамхе гӯем имрӯз корбор пухтупаз духтаро нама вайда гирифтам листа гирифтам ма барои чи да листи дрозак фақат мепазам барои ки ида тез мепаза листи гирдак да ҳастай барои пирог пазак дорум агар вайда пазам долго мепаза хел мекунам ки падёмаш хушрӯ намешава воздушни хушрӯ намеяд намедонам ҳамахе фикр мекунам фақат да ҳамин мепазам дарра мепаза гӯем да як 13-14 минута уже мепаза и дафъа 4 не 3 тухма кардагиам рецепт каналам да ҳаст кадомеда ки дар кор боша дар каналам буд роем листат кунен меёвем рецепти пироги осонак навистагиам ба фикрам дар вайаш номи видео медонам ки подписчикои ма ҳар рӯз зиёдтар шудастанд
ҳама видеои моя тамошо кардагӣ нестанд. Чизе ки дар кор тамом шуда дар канали ма чанд боро ҳамин чизои кардагим рецептош ҳаста дромада ковен меёвем ҳазма. дӯстони азиз, фатири ман хе тайёр кард. Ман хе гулош дохтам ку чӣ хеле ки метонистам ман хе кардамаша ози пирог база бад ина мемонам инаша ман хе вай када мхе када гӯем хишро када мемонам ба навбат асиша мепазам то я булочкома тину када туи бояд ки формоша оформит када монам. дӯстони азиз, банкачое ки варенӣ гирифтагӣ будем, малиниве варенӣ гирифтагӣ будем. Ҳаминоашта тоза кардам. Қоқ кардам, як ташта вай гирифтам, сода гирифтам, як ташта кунжути сиёҳ. Ҳамақа мондаги будаяд кунжути сиёҳ. 350 грамма ани банкачо, ҳамақа удобни майдачаи хушро. Ҳам ба зибаки хушро. Вай кардам, миёда гирифтам шуна. ози болои фатирам да тухм мешакам, кунжут мешакам, гӯшт вай мекунам барои хушро шиданаш. дӯстони азиз, пироги мо тайёр шид. ози ма болашда сахарни пудра мекунам, ам хушро тайёр шидай. ҷа бачаи ма омадай, ӯ мега попробуй кунам. гармай. дӯстони азиз, пирогам ҳам сахарни пудра чӯшида вай кардам. пухтумша камтар пастарак омад, барое ки 3 дақиқа чӣ хеле гуфтам истифода бурдам. барои ми камтарак фадиёмаш гӯем кава бишин ай вай дафанги пастарак омад. хай итак воздушни хушро омадам. камтар сахарни пудра кардам. мафчичо. дӯстони азиз, шумо барои ҳаволатон тайёр кунед. хеле пироги осон пазаки ба маза ҳай. фатира ма вай кардам. листа мондам, тухмаш шакидам, кунжутиш чошидам, ози духовкада мемонам. листи ма майдаки кард, фатири ма калони кард, камтар бароша бинед чӣ хел омада. хай шикона мекунам, ози мепаза мебинем ки чӣ хел мебиёяд. дӯстони азиз, фатири ма тайёр шид. якумош ҷашкам кардам кард. неки фатири беҳад айрангаш ки ба маза омадаги ай. инаи дигариша ма ҳарҷо азиша мегирам, иша мемонам. дӯстони азиз, ҳамихе булочкома ма сердичка када вай кардистам. сахарни кадистам булочкома. ҳамихе шарик кардам ҳамаша. ин як порси шай, баъд инҷа боласта хамир, инш як порси дига мешава. инҷа короче сеюм хамири ма, сеюм фатири ма бем. дам гирифтеста ози вайша гирам, баъд фатири ма сеюмша мемонам. кориком холӣ мешава, ба ёи ма корикда мегирам ки дам гирам барои варам карданаш. дӯстони азиз, набинем фатир чӣ хел хушро омадай. ранги ҳамин фатирои хуҷанда мехаридан хиштомано. ранги ҳамин фатиро омадай. хе ба мазаи хушро омадай. кӯдакоро бичка када. чикар кардиянаш. кӯдако гӯем. хел хичон шикаста хӯрдестан, хел ба мазаи хушро омадай. Спас ҳаракат мекунам, хеле фатир кунам, як ҳафтада як бора қалан. Друнушда вай дохтагиём. Ширу, шакару, як қошоқ шакар, як ним қошоқ шакар, як ним қошоқ намак. Чӣ дохтам? Бо камтар рӯғану тамом. Хамира орда дохтам, шӯридам, хеле сахта как шӯридам хамира. Хеле беҳад ба мазаи хушро омадай. дӯстони азиз, дигим фатири ма тайёр шид. дӯстони азиз, ман оном пухта шидам.
беҳад ба мазаи хушрӯ омадан оно деташа кунжут кардам. Сеемиша ҳамахи просто так пухтам, барои шавҳари ман нағз намебинад кунжутақа. Ҳамахи лахча пухтам. Беҳад нонои ба мазаи хушрӯ омадан. Фатир гӯем нон нестан ино, фатиран. Беҳад ба мазаи хушрӯ омадан. Инаиша кӯдакоиқа хӯрдан. Деташа ман руған шакидам ай болош, иша нашакидагиам ҳамахи кӯдако хӯрдан. беҳад ба мазаи хушрӯ омада. Ози булочка ма пухтестам аку. Ози ки вақте ки нав мепазишон мулоимакан, камкак меистан, хрустяши мешавам, бинед. Қай гӯем хрустяшия. Роншон мулоимакай, боло тагашт хрустяшия. Якум порси булочкаи ма тайёр шуд, духтаро. Ҳамин сахарни булочкаи ма гӯем. Хеле шакарош вашда. Беҳад мулоимак хушрӯан. Шакарош овушида рехтай. Намедонам ҳам хелера нағз мебинам. Кӯдако, шавҳарам ма барои худ ма як протеин без сахар кардам. Ҳам хеле мондам бай пухтестай. Ина бинед чӣ хел шуд. Шакарош бинед. Намедонам камам шакар кунӣ серано ҳам аввол мешавад. Чӣ хел кардам дар кор ки ҳами сахарош бигӯем шакарош наброям. Ман намедонам ҳам хел камам кардам ҳам бисёрам кун ҳам хел вайда. Кӯдако ҳама ҷо ҷазир мекунам аку. ина духтаро тамом кардам. хайрат як чиз бовар кунем, намепазӣ баъд як рӯз мешава ки ҳам қачида рӯбарӯ мепазӣ, баъд вай мешава гем нагрузка мешава уже вайда. набинед чӣ хел хушрӯ мулоимак хушрӯ омадаи булочко. оз ман дрожжа нишонтон ки ма чӣ кадом дрожжи истифода мебарам. ина духтаро ҳами дрожжи сирх ма истифода мебарам 11 граммай. ҳами қабулуш карда гӯем. ман ними ин 11 граммай нимиша дохтам, барои ки ним литра ма кардагиям. дили шидагия ним литра кардагиям. ҳама хел гӯем варамша бинед чӣ хел хушрӯ омадай. тамом кардам билохира гӯем. ина ёша барои чӣ ман хеле кардам, барои ки ҷо нашидаак. гуфтам як листи дига барои дуна гуфтам бояд листи дига пухтан дар кор. вай кардам ами гӯем ҳуйшон кардам да як четошон мондамшон гӯем часпида пухтам, барои ами вай омадиям. гӯем барошона бинед я дигари часпидаги омадан барои ами машаллаҳ. беҳад ба мазаи хушрӯ ва зӯшни омадагиам духтаро. аку як ҳафтаи дига ман намепазам чи ҳам хеле булочкаву чи пирог пухтам ирӯзу фатир пухтам. як ҳафта аку дам мегирам ма. қаиша замароз мекунам маразенида мемонам. то як ҳафта як кам гирифта мехӯрем. як ҳафта дам мегирам гӯем. ҳам хеле дӯстони азиз, имрӯза видео ҳамҷа ба анҷом мерасонам. раҳмат ки видеои моро тамошо мекунед, моро дастгирӣ мекунед. ягон саволотон бошад дар таги комментария нависен. ягон саволо лишнитон бошад, ягон намедонам барои канал ё барои ягон читон савол дошта бошед, дар инстаграм метавонед нависен. ҳатман вақтча ҷавоб метиҳам. номи инстаграм мама блогер таҷичка. бисёриё номер мепурсан. лучи дар ҳамонҷа нависен нағзтарай. дар инстаграм нависен, ҳамҷа суҳбат мекунем, саволотонда ҳаракат карда ҷавоб метиҳам ҳамҷада. ҳамин хел дӯстони азиз, то видеоҳои оянда сарбаланду хонаобод бошед. раҳмат барои тамошо.